салом алейкум бародарои азиз, хуш омадед ба телеграм канали ма Фирдавс ТВ ва Иқбол ТВ. бародарои азиз, чӣ хеле ки худтон медонед, дина 15 число бояд бозии иксафти ма мегзашт, нагзашт мутаассифона. хай ҳама қад дастгирӣ шид, мисоли гап ҳазор раҳмат, ҳамиҷ ма ягон чӣ нестай, ҳазор раҳмати калон. бародарои азиз, насиб кина имрӯз пага рӯзи бозии иксафта аз сари нав мемонем. барои рӯзи бозӣ нагзаштан ма сюрприз ҳатман қуш мекунам, конверт қуш мекунам. Конверт боз зиёд мешавад, бо як чанд кас дига соҳиби конверт мешаванд, бо хубай. бародарои азиз, ма се рӯз падрияд то 19 Иқбола реклама мекунам. ҷавоби саволаш қатӣ ма боварии 500% комил дорам ки рӯзи 19 бозии мегзарад. мақсад хай ҳам хел шид бозиё амтариш ҷан намефаҳми бозиёра кадомаш чӣ хел мешавад, чӣ хел мешавад, не ки мақсад ира уже билетш як грета 3000 камтар мондагиай. билет шумо бигире, хато накунем, уже ай 20000 боло мегире. обши 27599 дона билети арзонакай. кадоме ки мухлиси бозии арзонакай, марҳамат бигире. касе ки мухлисиш нест, ҳеҷ гап не. просто я лайкча бизан басай. ин ҳамҷа рақамое ки шумо дидест навистагиай, рақамои бозии Иқболай. айма нест. ин тарафи дасти рост WhatsApp Иқболай, тарафи дасти чап ҳамаи картҳои тоҷикистони Иқболай ва мегафони тоҷикистони Иқболай. марҳамат, бозии Range Rover ва дигар мошинош ҳозир резки гап мезана, аксия боша аксияоша гап мезана. поёни ҳамин видеода силкаи телеграми Иқболай. бидроен касе ки агар ай ҳамин бозии Range Rover-ои мордои навай друн пеш қафо друнш семонитора ба фикрам. вай думонитора рулш сенсора. рулш сенсор мақсад хеле полни мордай друн берун нав кардагиай мошин ба дараҷаи олия. гайра обши 5 та ҷипай бо мошинои майда. ҳозир гап мезана, бародарои азиз, бо мегум ҳамин видеоро поёнша бинен, силкаи телеграмша. касе ки агар билет мегира, мақсад мухлиси бозии арзонакай, билет ки гирифти, ҳатман дар каналш подписатсия кун. барои чӣ? барои он ки рӯйхатҳоро дар канали худаш мебинед. дар канали ман напурсед ба рӯйхат кани, барои ки ман дар канали худам ҳам рӯйхати худам ҳам аира партом каша мешавад. мақсад перепутат мекунанд одамо. ҳар каса дар канали худаш. ин бозӣ ҳам бозии ман ҳисоб мехӯрад, дар ин бозӣ ман ҳам ҷавобгӯм. ду каса бозиро мегзаронем. резки бугу. салом алейкум бародаро, инами гавзадагӣ ма дар мошино рафтаеса тамошо кунед. дуюмш ҷоиза Lexus GX, сеюмш Lexus 350, чорумш Lexus 350, як тай дига Kia Sportage, ду та Mercedes H-га 7 та мошин, 163 тай конвертои пулӣ. бародаро, нигоҳ кунед, ба хотири ҳамин рӯз мақсад финал, мақсад гуфт рӯзи 19 бигзара. имрӯз то саатҳои 12 шаб болои ҳамаи мошинода 5000 сомонӣ падарка. болои ҳамаша бародаро. билет мегира, имрӯза число қати мошин мезана 5000 болои капот мегира. худованд нигаҳбон боша шумо ва аҳли оилаи шуморо. 19 ҳама та дар бозии интизоро. зинда боша дӯстон.